хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷа. Боз як видеои нав баҳри ҳама тамошобинон, баҳри ҳама нафароне ки моро дастгирӣ мекунанд ва боварӣ доранд ба мо ва моро ҳамроҳӣ мекунанд. Баҳри ана ҳамон нафаро мо ҳар рӯз тӯли 2 ҳафта 3 ҳафта шудааст ки ҳар рӯз наворҳо дар бораи рейсҳо, дар бораи парвозҳо, дар бораи чиптаҳо, дар бораи границаҳо пешкаши тамошобинон мегардонем. Ва мо чӣ наворҳое ки пешкаши шумо мекунем, ахборотҳо аз ҷониби давлат, аз ҷониби ҳукумат, ахборотҳое ки пешкаш мешаванд барои хонандагон, ана ҳамон ахборотҳоро гирифта ба шумо мефаҳмонем. Лекин бар зами ҳамаи ана ҳамин ҳастанд нафароне ки даромада дар видеоҳои мо суханҳои қабеҳ менависанд ва гапҳои қабеҳ, умуман ҳақорату дашном мекунанд. Ба ҳамон нафарон ма чӣ гуфтанем? Бародарони азиз, хоҳиши тамошо кардан надорем, хоҳиш надорем ба ҳамин наворҳо. илтимос мекунам тамошо накунед наворҳои мара ва суханҳои қабеҳ нанависед. Агар ки суханҳои қабеҳ ҳам бинависед, ман як одат дорам, ами ҳар касе ки як гапи қабеҳ менависа, ман мегирам заблокироватш мекунам. Умуман на видеоҳои мара тамошо мекуна дигар, на мара дашном мекуна. Ами ҷои заблокироват кардагиҳои ма зиёда аз 6-7 ҳазор пользователи шудагие ки аллакай ма 6-7 ҳазор нафара заблокироват кардагиам аз канали худам. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам аввалан дашном накунед, чунки ман ҳар хабареро ба шумо мерасонам ё ҳар як саволеро ман ба шумо ҷавоб медиҳам, боз ба шумо мегӯям ки ман аз пеши худам ҳеҷ вақт навор накардам, аз пеши худам ҳеҷ вақт суҳбат намегзаронам дар канали худам. Дар канали Юристиҷа ман ҳар чизе ки пешкаши тамошобинон мегардонам, ана ҳамон ахбороти ҳукумат аст, ахбороти давлат аст, ё ки аз кодекс гап занам, аз қонун гап занам, аз кодексҳои ҷумҳурии Тоҷикистон гап мезанам, ё ки аз конститутсия гап мезанам, ё ки аз кодекси оила гап мезанам. Умуман ман ҳар як сухане гап мезанам, ҳар як чизеро ба шумо мефаҳмонам. Аз назари қонун ҳамура сода карда ба шумо пешкаш мекунам, то каме ҳам боша аз тарафи ман як дастгирӣ, як ёрдам ба ҳамаи мардум боша, ба ҳама мардуме ки ана ҳамин чизоро намедонанд. Чунки дар инҷа боз ҳастанд нафароне менависанд ки мо ин чизоро худмон медонем, мо ин чизоро бефаҳмонда нитрам аллакай аз худ кардагием. Наворҳои ма баҳри касоие ки аз ҳамин чизо бехабаранд ва намедонанд. Ба ҳамин хотир ман ҳамин роҳа пеша гирифтам ки камтарам боша ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон як консултатсияи мақсад ёридиҳанда аз ҷониби ма бираса ба одамо. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, мо вақт ҷино мекунем, вақти худмона сарф мекунем, ҳеҷ чиро қадр накардем, вақта мақсад анами сарфкуниша қимат кунем, чунки дар зиндагии инсон аввалан чизи қимат дар ҳар як инсон вақта беҳуда сарф кардан лозим нест. ба ҳамин хотир вақти қимати моро камтара қадр кунем бародарои азиз. Аз шумо ҳечи намеравад, ҳамин ки тамошо кардан намехоҳед, наворҳои моро тамошо накунед, гапҳои қабеҳ ҳам назанед. Ва касе ки моро дастгирӣ мекунад, то ана ҳамин рӯза ҳамроҳӣ мекунад моро, ҳазор раҳмати худо ба анаму шахс. иншааллоҳ мо кӯшиш мекунем ки аз идам зиёдтар кӯшишҳои худмона мақсад илму маърифате ки камтар дошта бошем ба шумо ҳамура пешкаш карда бифаҳмонем, то шуморам як чӣ биомӯзем. Ва имрӯза мавзӯъро шурӯъ мекунем дар бораи рейсҳо. Бародарои азиз, дар бораи рейсҳо як чизи дигара хотиррасон карданем ки ҳар рӯз тағйироти иловаҳо ворид карда мешавад, чунки вазъият дар ҳама ҷо як хел нест. мисол дар Тоҷикистон дигарай, дар Россия дигарай, дар тарафҳои Европа дигарай. Ба ана ҳамин хотир ҳар рӯз тағйироти иловаҳо ворид карда мешавад. мумкин ин рӯз қайд мекунанд як чиза дигар хел, пагоҳ ҳамун чиза дигар хел қайд мекунанд. ҳамаш аз сабаби вазъияти ҷаҳоние бародаро. ба ҳамин хотир агар мо ягон чизе ки мақсад дигар хел қайд карда бошем, дар ин навормон дигар хел пешкаш кунем, ана қайд накунем ки мо дурӯғ кардем, мо фиреб кардем, чунки бо хотиррасон мекунем бародаро ки аз рӯи вазъият мумкин ки ҳар рӯз тағйири иловаҳо ворид шавад ба ҳама чиз. ва имрӯза мавзӯи мо дар бораи парвозҳо аст. хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ки аз 25
июн парвозҳои чартерӣ оғоз кунад ва шаҳрвандони худша ба ҷумҳурии Тоҷикистон барбигардонад. Шаҳрвандоне ки мо қайд кардем дар видеои пештара киҳора бояд биёранд, бидроен дар анамуҷа тамошо кунед. Ва ҳозир мо ба шумо анамун рӯзҳои парвозҳоро мегум ки аз кадом рӯзу то кадом рӯза буд шавиш. ҷадвали парвозҳо инчунин аст. 25 июни соли 2020 душанбе Москва, яъне аз ширкати Togic Air. дирӯз 25 буд, ана як рейси душанбе Москва ширкати Togic Air. ва боз 26, яъне ки ана ҳамин рӯз 26 июн душанбе Казан душанбе ширкати Togic Air. ва рӯзи 30 июни соли 2020 душанбе Новосибирск душанбе ширкати Somon Air. ва рӯзи 1 июли соли 2020 душанбе Москва душанбе ширкати Somon Air. рӯзи 6 июли соли 2020 душанбе Санкт-Петербург ва душанбе ширкати Somon Air. рӯзи 7 июл душанбе Екатеринбург душанбе ширкати Togic Air. рӯзи 13 июл душанбе Москва душанбе ширкати Togic Air. ва рӯзи 14 июл душанбе Москва душанбе ширкати Somon Air. ана ҳамин рӯзҳое ки мо номбар кардем рӯйхати аниқ ва дақиқае ки дар ана ҳамин рӯз парвозҳо мешавад аз душанбе ба шаҳрҳое ки мо номбар кардем ва аз ана ҳамон шаҳрҳо ба душанбе. ва барои харидорӣ кардани чипта ё барои нархи чипта мақомот ягон мақсад сухан гуфтагӣ нестае ки чиптаро аз куҷо харидорӣ кунед ва ё ки нархи чипта чанд қадар маблаға дар бар мегирад. ҳамин қадар ба ҳамаи мо шумо боис меояд шахсоне ки дар муҳоҷират қарор доранд бояд ба сафоратхона муроҷиат кунанд ва рӯйхат дахчона номнавис кунанд. чипта харидорӣ кардан аз тарафи сафоратхона гуфта мешавад ки кай харидорӣ кунанд ва бо маблағи чанд қадар пул. ана ҳамин буд хабари имрӯзаи мо бародарои азиз. иншааллоҳ боз ягон хабар шуд ба шумо ҳатман сари вақт хабармона пешкаш мегардонем. ягон савол боша берун аз ҳамин мавзӯъ метавонед дар инстаграми ма саволтона пешкаш бигардонед ё ки дар поёни ана ҳамин видео саволҳои худтона пешкаш бигардонед. як бори дига ҳазор раҳмат мегӯм касоеро ки мара то ана ҳамин рӯза дастгирӣ кардану ба барномаҳои ма ба суханои ма бовар кардан, қабул кардан, яъне ки мара ҳақиқат қабул кардан ба худшон ҳазор раҳмати худман мерасонам. ва ӯ шахсое ки то ана ҳамин рӯз дашномаҳо мекунанд пасзанӣ мекунанд мақсад шаъни шарафи моро пас мезананд, ҳаволатон ба худо ягон сухани бад нисбати шумо гуфтанӣ надорам. одами бада ба худованд месупорем, чунки мо аз назари ислом ҳам гап мезанем, мефаҳмонем ки накунед ҳамин корҳоро, шумо болои ҳамин боз ҳақорат мекунед. ба ҳамин хотир шумо аз назари ислом ки рафтор намекунед, дигар мо боис намеояд ки ягон сухан монад дар шумо ҳайф кунем, бародарое ки ҳақорат мекунанд. ин гапи ма да ҳамо танҳо тааллуқ дошт. ва дар канали Юрист TJ обуна мешавем, барномаҳои нава интизор мешем. худованд мо шуморо нигаҳбон боша, тезтарак муҳоҷиро ба ватан барбигарданд. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд.